حکایه درباره یعقوب پیغمبر. салом ҳамава. шумо ягон бор дар бораи пайғамбар яъқуб шунидагӣ ё неми? агар шунигӣ набошед ё ки намедонистӣ бошед ки паёмаш дар бораи чӣ буд, боз мо дар ин ҳикоя ҳамаша гуфта метиҳем. وای مردم کنی کیم با این خرگوش در کار من هزی گنده گوشنه کیم یک طبق اوقات تیاد هم بمیتیم کنی بیتو کیم با این خرگوش در کار و یکون چیز خوردن به هایمی ایسا بچه جون ما هر دو زند با چند بار گفتم که اوقات پختگیمو تو جدو کدموند خودت میدونی کو زنهای تو منو تماما گوش نمی کند. همین بچه هایم چشمم غویب کده درومده برومده همین اوقات خود دیگوی لسیده مونده است. هیچ دیو من با اوقات دیشته نموندی تو گوشنگی حلوک شدن میدون تون که گوش نمونم گنده فیلا می بیو رو حدود پیشم با یکون تا زدم مایده نکنم داداش زیغ نشوید. ها پیش اوکاتان بروید چی؟ از سهر باز تگی پختاست. تگی دیگش دود میکند و دود میکند. یعقوب کن با گادم تو من шумо медонед томе ки эсовкати яъқуб дута бародару аммо ҳардуш дугонник буд. аммо агар нахстар гуфтатиям эсов шикорчӣ буд вай танашанда мӯш мӯл буд. аммо тани яъқубанда мӯш камтар буду, аммо вай хоҷагии хона мекард. ҳамин замина кораша мекард, ҳезим мекафонд, ҳамин хона кораша мекард. omdena hamma degisha xo'lika damonda است تو چه پختوسی салом ако шӯрбо пухтосиям ман шумо гӯш намеём дигитона фаҳмида як авқотча пухтамонам гуфта ӯй кадам تنده کزن ما این خرگوش گیرو من به یک کاسه همون شربت کشته تی ин ако ин харгӯша хунаша нарезондиду ин ако хӯда намешад اوف همین گپ خودم مهم خونش های خونش نیست فرقش زه گشت نه گشت انا ما فقط همین خیلی خورم اما یک تا گپ شد می نه аммо ҳамин ҳикояанда аҳамият додетоме ки эсов аз худо дуртар буд. аввал худованд гуфтагӣ буд ки ҳайвона бо хунаш хӯрдан мумкин не. аммо барои эсов ин чизи оддӣ буд ки хунаш ҳаст ё ки не вай фарқаш набуд, ҳамаша хӯрдан мегирифт. аммо худо гуфтагӣ ки хунанда ҳаёт ҳаст, барои ҳамин мумкин не гӯшти хундора хӯрдан. намешад ако гӯш кунед шумонда якта чизи манба даркорӣ ҳай ҳамин як коса шӯрбоя гириду ба ҷош манба ҳаққи писари калонитона метид не شوخی که روسیم هی میروسیم منه میگیستگی میتوه اورا نشا اگر حوزی هم میتیم گومم دادوم های کو فقط من به میرساشو نمیتیم همون به تو یک عمر من به خدمت کده میگادی хай бо худато медонед де تو همین حالتی ما استفاده بود دوستیده بدونی که من سخت کش نشوم یکون چیز به لیگو نمیکنم اما ایلش بای کوزی شربه اینجا ته انا خدا که دی قسم میخورم دی حقی پسری کلانی بودنی من تو و دادم لیکن دوم که تا دوم میرسه تو و نمیتیم بردیر агар ҳозир аҳамият додик бошедон эсов якум писариша фурӯхт. аммо дигараш ки яъқуб ин ҳамин вая якум писария бо фиреб гирифт. агар яъқуб бо забони ивритӣ бинем номи маънош ҳамин ки фиребчӣ бо фиребиш ин якум писария гирифт. дуюмаш вай яъқуб ҳамун чору бора сахт муҳим набуд, аммо муҳимтараш ҳамун буд ки баракати ҳамун иброҳима
خدا وعدهکردگی گشت خودش بگیرد. وای میخواست که همون برکت گشت خودش بیاد و سوی با اگر شما دونستن خواهید که این برکت چقدر برکت مونده حکایه درباره پیغمبر اسحاق های همون پیغمبر اسحاق ханде بسیارتر گفته میشد که این چی بودگیشه یکم پسری و همون برکت ابراهیم عطف خدا. ана ҳама ҳамин ҷангиҳо гувоҳ шудитон ман ако хурид иштиҳои соф ҳай ҳай ана будааст ку акум ҷонам танамба даромад. рифқо ҳойзанак мазам нашудост. ман ба хаёлам мемурам чашмом адидан мондагӣ раву ман ба эсав писара моя ҷеғзан. исоқ ҷон дадош ихе нагӯӣ. худо хоҳад ҳоли умри дароз мебинӣ. эсава чо мекунӣ дадош? вай ба як гапам ҳай. майлаш ман ҳозиракак эсава пештонба мефисонам. дадо ман ба гапатон будме. писарам гӯш кун ман пир шудамакун ага бега мемурам ҳамун ба як саҳроба рафта ягон ҳайвон шикор карда биё сони як авқоти бомаззаи табъи дилама пухта биёр ҳамна хӯда туя як дуо метиҳам. гап нест дадо ҳозия худаш рафта шикор када мебиём. ман писари якуму мана баракат додантон даҳкор ман рафтам. яъқуб ман ҳозир нохост гапи дадода шунида мондам. имрӯз дадод эсава баракат медодагӣ. ҳами хелми аммо баракат ани ту шуднаш даркор чунки шумо ҳоли ишкаманба будагӣ вақтанда худо гуфтагӣ буд ки дарунаманда саркунандагони дutta халқ лекин калониш хурдиш ба хизмат мекунад. Ина бинитон ҳикоя чӣ хел шуда кун. эсов ҳамин бараката гирифтанаш дар кору аммо ривқо мехоҳад ки яъқуб ин бараката гирад. аммо ман мегуфтагӣ ки авваланда пешгӯӣ шудагӣ ки вақте ки ривқо дуҷон буд худо гуфтагӣ ки писари калонӣ писари хурдива хизмат мекунад. ина ҳамина исҳоқ ҳам медонист аммо ҳамина иҷро кардан намехоҳад. барои ҳамин яъне ки ривқо ҳамин чиза иҷро карданба ҳамин халак план мекунад. бо боли ин ба эсав ҳаққи писари якумиша ман ба фурӯхт. ба тӯғри ҳамон ба биё дutta бузғолачаи аҳама зӯраша тестар сараша бур ман якта авқоти таби дили дадода пухта метиям. ту авқода дадод ба дарору худада эсав бое нишон те. дадома чишмашон набенадам аббу мефаҳманд ки ман ёқуб. либоси эсава пӯшида даро. даста марасан чӣ? акома дасташ пури мӯ ини ман бошад бемӯ. ҳамон пӯсти бузғолая дасту гарданал ба печон хавотир нашав. агар фаҳманд бо ба ҷои дуо лаъната нашунавам. дилида зиқ накун писарам. ҳар лаънати кадагишон сари ман ба биёд. тезтар ҳаракат кун бо эсав омда намонад. дадо ана авқоти нағз медидагитона овардам бит гарм будагишанда хӯред сони як ҳамун дуотона гӯед. писарам ту эсавми ё яъқубми? ман эсав гуфтагитон бо ин рафта шикор када пухта овардам бит хеста хӯриду дадо як мана дуо кунед. ин баракат баракати худо буд ки иброҳим додагӣ аммо иброҳим исҳоқ ба додагӣ. аммо исҳоқ ҳозир ҳамун баракати худо гирифтагие барои эсов дода мехост аммо ҳозир ин бараката яъқуб мегирад. ҳамун бараката ман аз китоби даврот шумо ҳозир хонда метиҳам. нависта шудае ки ман аз ту халқи бузурге ба вуҷуд меорам ва туро баракат дода номатро машҳур мегардонам. ту барои дигарон баракат хоҳӣ буд.
ба онҳо ки ба ту некӣ мекунанд баракат медиҳам ва ба лаънатгӯён лаънат мекунам. ба воситаи ту ба ҳамаи хонаводаҳои рӯи замин баракат медиҳам. ин ту чӣ хел тез шикор карда тонистӣ? Як бор пешаме биё, ман як тува даст расонам чӣ? аҷоиб, авозат Яъқуб боину даст дод яъни Эсав боин. Атанат бӯи писари калоним мебиёд. Писарам, ман туя номи худовандам ки ти барака метиҳам, ки заминҳои ту серҳосил бошад. Халқҳои дигар тува хизмат кунаду ту бародаронат ба ҳукмронӣ кунӣ. Туя баракат медодагӣ бараката ёбаду лаънат мекардагӣ таки лаънат ба худаш монад. дадо хезид. Ана шаб нашуда, авқоти пухтагима хӯрда мана баракат тек. Дадо хезид. Ма ондам. ин ким ин? Ин ма Эсав писари калонито гапатон аётатон буромад не? ин кортзе шуда кун. Ту Эсав бошӣ, вай ату пештар омадагӣ кӣ буд? Ман вай аллакай барака додам. Мананда дигар барака намонд. Укот мана фиреб дода бараката гифт. Ман ба ягонта баракат намонне. Дадо, манам баракат дид. ман фақат ҳамин дуои тува дода метонам, ки ту худат ва наслат шамшер, ки ризқу рӯзитона меёвитону укот ба хизматгор мешитон. Лекин як рӯз атаги дасташ халос шуда мебуроитон. اسفجان ما به هیچ چیز موندم کو و کوتان هم حق پسر یحکمیتونه هم برکتتونه فریب کده گیفت اولی همین حق کمکه که موندگه یگان خیل کده میگیرد Не, намегирад. гуфтамонам ки Исҳоқ сахт хавотир шуд ки ин чӣ хел шуд ки дуюм писарам ҳамун баракати Иброҳима гирифт дадома гуфта. Аммо вақте ки Эсов гуфт ки Яъқуб фиреб кара якум писария уже харид, баъди вай дили Исҳоқ ором шуд ки ин аз тарафи худо будааст ки Яъқуб ҳамун бараката гирад гуфта. Дадома авлам ҳоли гузаран. Баъд аз азо гузаштанаш ман Яъқуба зинда намемонам. Яъқуб писарам, ман Ривқо ин ҳамин гапа шунида сахт писараш ба хавотир шуд Яъқуб. Аммо Исоқба рафта гуфт ки биё гуфт ҳамин писарамо ҳамин халқҳои ҳамин ҷанг будагиҳо нагирем зан, барои он ки ин халқҳои ҳамун ҷанги будагӣ сахт расво буд. Вай аллакай дид ки писари калониш Эсов дута зан гирифт ва дута занҳо тарафи худо набуд. Сахт расво буд, барои ҳамин гуфт ки биё ҳамин писарамои аз дигар ҷо зан гирем. Гуфта писараша сали дуртар бифиристонд. ваъд шаб гапзнон кардиму қарор кардем ки туя хони лобод тағот бифисонем, ки ҳамунҷа худат ба зан гирӣ. Ин замини Қанъон занҳо дар кор не. ҳамин занои Эсав кифоя. Аз дасти ваёя бувад фақат азобанде. ман дуо мекунам ки худои қодиру тавоно туя барака тиҳад. ту ва фарзандои мӯл тияду наслат сершумор шавад. ҳамун баракати Иброҳим бӯвод туваю наслот бигузарад. роҳи сафед писарам. худуда эҳтиёт кун. худо худаш нигаҳбонат шавад. خای امشب سر ما بولی همین سنگ به مونده خوب میرفته گنده. ман худованд худои иброҳим бӯвод ва исоқ падарат ҳастам. ҳамин замини ҳозир хорафтагида туваю наслада метиҳам. насли ту хоки замин боин бешумор мешад. воситаи тую наслат ки ҳамаи оилаҳои рӯи замина баракат медиҳам. ман ту хати мешам. куҷо ки равӣ ман ту хати мешам. як рӯз ман туи ҳамин замин ба гашта мебиёрам. ҳамаи ваъдаҳои додагима иҷро мекунам. Ина дидӣ Томи ки Яъқуб худо кутӣ як ба як гап зад. Бе ҳеҷ хел миёнарав ҳеҷ кас набуд мобайни шумо ки худо кутӣ гапаша биёрад. Ин маълум мешавад ки Яъқубам пайғамбар. Ва дуюмаш мегуфтагӣ ки ҳамин зинапоӣ дидӣ Томи, зинапоие ки фариштаҳо буромда фуромад.
ина диётон громонитон сани дертар ҳамун чизе максимум гуфта метиҳам ин чӣ қилак зиндапоӣ будагиш ин хуби аҷоиб дидам ку зинапоя то ба осмон буд риштаҳо биромада мефуромад ҳаққони ин ҷои худо ҷои дарвозаи осмон будааст инҷанда сангҳо кати сутун сохта ҷои хотира мекунам агар худо ман кати шаваду мана нигоҳ дошта ризқу рӯзима тияду сиҳату саломат хони падарамба гашта биёрад анамин худованд худои ман мешад инҷа хони худо байтил мешад ана дидоме ин зиндапоя ҳамун осмон кати замина қӯш кард якта шуд осмону замин ҳамун зиндапоя кати ин чиз иҷро шудагӣ инҷили ҳамда нависта шудагӣ ки исо ҳамун зиндапоя шуд ман ҳозир шумо хонда метиҳам ҳамун ҷоя юҳанно 1 боб 51 оят ба шумо сухани ҳақ ва ростиро мегӯям ки баъд аз ин шумо осмонро кушода ва ба пеши писари одамизод фаромадану боло баромадани фариштагони худоро хоҳед дид ин маънош ҳамин ки исо замин кати осмона қӯш кард ҳамун ба ҳар як кас бо воситаи исо замин ки осмон ки қӯш мешавад яъне ки худо ки гавзда метонад яъқуб хонаи тағош барафт ҳамун ҷанда ду духтари тағоша леё ва роҳелея зан када гифт баъди бисёр сол вай ватанаш ба гашта омад худованд ин 20 сол зиндагии мусофиринда ту ҳами гуфтагита пурра иҷро кадӣ корои мана барор додӣ мана соҳиби зану фарзанд кунондӣ аз душманом халос кадӣ паноҳатанда нигоҳ доштӣ мана ҳамин замини ваъда додагит ба гаронда овардӣ ту худованд худои ман фақат тува саҷда мекунам аҳамият додисомо яъқуб мегӯяд ки худованд худои ман ин ҳамун худое ки иброҳим ва исҳоқ кушода шудагӣ номаш яҳве ин якум яҳве ҳамун яҳве ки кушода шуд оянда дар ҳаёти яъқуб кушода шуд ки ман зиндапоя гуфт зиндапое ки замину осмона қӯш мекунам гуфт ва дар оянда бо кушода мешавад ки ҳамун зиндапоя исои масеҳ будааст исои масеҳ мегӯяд ки ман роҳ ростӣ ва ҳаёт агар шумо бо худо гап задан хоҳед фақат бо воситаи исо мешавад барои он ки исо мегӯяд ки ман ҳамун зиндапоя шудам мегӯяд мобайни осмону замин агар шумо бо дигар пайғамбарҳоя ҳикояшаш дидан хоҳед дар канали мо дигар пайғамбарҳоям ҳикояша тамошо карда метавонед